салом дуруди моро мепазиред дӯстони азиз ва ҳамкорони гироми қадр. тамоми шахсоне ки моро тамошо карда истоданд, фирӯз ҳастам ва шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред. ва мавзӯи имрӯзае ки мехоҳам барои шумо баён намоям дӯстони азиз, ин се роҳи асосие ки шуморо кӯмак мекунад то ин ки дар ширкати Faberlic бизнеси қавӣ созед, дар ширкати Faberlic ба даромади калон бароед ва лидери ба қувват шавед. ва ана ҳамин се роҳро ҳангоме ки шумо иҷро менамоед, дар амал татбиқ менамоед, ҳатман дар гурӯҳи кории шумо, ҳатман дар бизнеси шумо пешравии олӣ мешавад. бисёре аз лидерон, бисёре аз наставникон ҳамин хел сухан мегӯянд ки ман ҷонма барои ҳамин одам додаистам, лекин вай намекунад, пешравӣ накардаиста, чӣ корош кунам? барои ҳамин ман мехоҳам имрӯз ана ҳамин се қадами асосия барои шумо қайд кунам ки ҳангоме ки шумо ана ҳамин се қадамро иҷро менамоед, диди шумо, фаҳмиши шумо нисбати ана ҳамин бизнес, нисбати ана ҳамин кор, пешравӣ дар ана ҳамин Faberlic дигар хел мешавад. дӯстони азиз, чӣ гуна мо шумо бояд ки ба командаи худ дуруст фаъолият кунем, дуруст кор кунем то ин ки онҳо пешравӣ намоянд. якум мо шумо бояд ки дар онҳо боварияшонро зиёд кунем. бо диққат бошед. якум мо шумо бояд ки боварии ана ҳамин консултантону лидерони гурӯҳи кориамонро зиёд кунем. барои чӣ? барои чӣ? чунки инсон агар ҳамаи чизани агар донад, тамоми маълумота дошта бошад, аммо агар дар худаш бовар надошта бошад, вай ҳамон кора намекунад. як бор худатона фикр кунед, анализ карда бароед, шумо ҳамин чиза медонед, лекин ҳамин чиз агар шумо боварӣ надошта бошед ки ҳамин кора карда метонед, шумо чӣ? ҳамин кора намекунед. барои ҳамин аввалин дараҷа консултантони командатона бисёртар дарсҳои мотиватсионӣ диҳед, бисёртар дарсҳои да онҳо диҳед ки вайёро боваришонро дар худшон зиёд кунад. настоящий наставники ҳақиқӣ, лидери ҳақиқӣ ҳамон шахсияте аст ки дар чашми ҳар як консултанти гурӯҳаш як шахсияти бузурга мебинад ва вая барои корҳои бузург кардан роҳнамоӣ мекунад. шумо бояд дар чашми консултантотон ана ҳамон шахсиятеро бинед ки вай консултант ҳози худаш ҳамин шахсията дида натонистеста ва шумо бояд вая тавре мотиватсия диҳед, тавре қувват диҳед ки вай ана ҳамин корҳоро анҷом диҳад ки то ҳамин рӯза вай фикр мекард ки ин корҳо намешиданияд. ва ҳатман вақте ки вай ҳамин корҳоро анҷом дод, бовариш дар худаш зиёд шид, вай чӣ кор мекунад? ҳатман пешравӣ мекунад. барои ҳамин аввалин дараҷа диққатона ҷалб кунед дар мотиватсияи команда. чӣ хеле ки ҳамин мошин бе бензин ё ин ки бе газ намеравад, инсон низ бе қувват, бе мотиватсия намеравад, пешравӣ намекунад. барои ҳамин мода ҳама вақт лозим аст ки мо дар ресурсни состоянӣ бошем. ҳама вақт лозим аст ки мо ҳамин хел қувватдор бошем, мотиватсиони одам бошем. ва барое ки командаи мо аз мо қувват гирад, мотиватсия гирад, мо шумо бояд ки аввалин дараҷа худамон ана ҳамин хел болои шахсияти худамон кор кунему мотиватсия дошта бошем, то ин ки командамона доим дар ресурсни состоянӣ қарор гирем ва доим онҳоро мотиватсия диҳем. хоб, дуюм, якум боварияшонро зиёд мекунем, дуюм ба онҳо инструментҳои корӣ медиҳем. яъне онҳоро вақте ки консултант ин бизнес омад, вай бо монанди як тифл аст, гӯё ки шумо тифли нав таваллуд кардед ва бинед шумо ҳамин тифли навтона мепартоед, меред ягон ҷо дига вая мисол гап задана ёд наметиҳед, роҳ гаштана ёд наметиҳед, бемасъулиятӣ мекунед нисбаташ. не, ман бовар дорам ки дар зиндагии ҳақиқӣ ин хел корро наметавонанд модарон ё ин ки волидайн фарзандшона мисол таваллуд кардан мепартоян раванд, ин хел нест. ҳамин бизнеснам одамое ки командаи мо омадан ва ё фарзандони мо ҳастанд. барои чӣ? барои он ки онҳо гап зада метавонанд, лекин сухани ин бизнеса гуфта наметавонанд. онҳо роҳ гашта метавонанд, лекин дар ин бизнес ба кадом роҳ рафтана намедонанд. онҳо ба худ бовар доранд, аммо дар корҳое ки дар ин бизнес барои пешравӣ кардан дар кор, дар ин корҳо бовар надоранд. барои ҳамин вазифаи шумо ин аст ки барои онҳо аввалин дараҷа масъулият ҳис кунед ва барои онҳо инструменти корӣ диҳед. масалан
дар ютуб чӣ хел кор кардан дар кор, команда кардан дар кор, одам даъват кардан дар кор, дар инстаграм масалан, дар фейсбук, дар телеграм, дар имо, дар ватсап, дар одноклассники чӣ хел аз шахсони наздика даъват кардан дар кор, чӣ хел аз берун одам даъват кардан дар кор. ин шахсиятҳоро дар амал чӣ хел худатон бизнес мекунед, ана ҳамон хел инструменти кория нишон доданд дар кор ки ман ана хел кор мекунам ва минимум 6 та 7 та инструменти корӣ пешниҳодш кунед ки кадомиша вай худаш интихоб кунад. шарт нест ки вай мисол мехоҳад тавассути соҳнаҳои интернетӣ кор кунад, шумо вай маҷбур кунед ки рафта дар беру листовка тақсим кунед. Не, дар кор нест. вай чизе ки дӯст медорад ҳамон корро анҷом диҳад, ҳамон кор кати пешравӣ кунад. ҳатман инструменти корӣ доданд дар кор ки вай кадом корҳоро анҷом диҳад то ки дар бизнес пешравӣ кунад, кадом роҳҳо қатъӣ мешавад ки пешравӣ карда. вақте ки мо инструментҳои кория зиёд пешниҳодш кардем, вай кадомеш ки вай дар писанд мебиёяд истифода мебарад, пешравӣ мекунад. ва сеюм, ҳатман мо шумо бояд ки контрол кунем, яъне якум мотиватсия додем, бовариш зиёд шид, дуюм инструмент медиҳем, яъне омӯзиш медиҳем кадом роҳҳои бизнеса чӣ хел қатъӣ пеш бурдан дар кор, ва сеюм контрол мекунем, яъне кани кадом корҳоро имрӯз анҷом додӣ, чӣ хел натиҷа овард, чӣ хел корҳоро анҷом додӣ, чӣ хел натиҷа овард. ҳамин хел ҳар рӯз вақте ки мо отчёт мепурсем, қати ҳамин лидер кор мекунем, қати консултант кор мекунем, вай масъулият ҳис мекунад ва вай дарк мекунад ки ман бояд ки ҳар рӯз ҳаракат кунам, корҳоро анҷом диҳам то ин ки отчётиям. ва ҳамин хел оҳиста консултант табдил меёбад ба лидер. Лидер шахсияте аст ки вай масъулият ба ӯҳдаи худ мегирад. ҳангоме ки шумо контрол мекунед ки вай ана ҳамин вазифаи додагиро иҷро кард, вай оҳиста ҳаракат мекунад, ҳам худаш развиватсия мекунад, ҳам пешравии олӣ мекунад. ана ҳамин се қадамро шумо иҷро кунед дар бизнесатон, пешравии олӣ мешавад. дӯстони азиз, ба ҳаматон муваффақият, бурдборӣ, баракати кор. Саломат бошед.